чемпионати ҷаҳони фифа беҳтарин мусобиқаи футболӣ ба шумор рафта ҳамчунин ҷолибтарин низ мебошад. ҳамин қадар ҷолиб аст ки мо аксар вақт мехоҳем барвақттар аз 4 сол баргузор шавад. аҷибаш ҳамин ки сабаби зуд баргузор нашудани он дар чи аст? чаро ҷоми ҷаҳон маҳз як маротиба дар 4 сол гузаронида мешавад? ана чанд сабаби асосии он. якум, вақти кофӣ барои мизбони мусобиқа ҷиҳати омодагӣ. масъулияти мизбони мусобиқаи мазкур беҳад калон аст. давлат бояд ба пуррагӣ омодаи кушодани дарвозааш барои қабули миллионҳо мухлиси футбол аз ҳар гӯшаи канори дунё бошад ки муддати як моҳ меҳмон мешаванд. варзишгоҳ, системаи нақлиётӣ, меҳмонхонаҳо, амният, тандурустӣ, хулоса ҳама ҷиҳатҳо омодаи таъмини шароит бошад. агар ин мусобиқа 2 сол баъд баргузор шавад, давлати мизбон пурра омодаи қабулаш намешавад ва мо боз чанд сабаби дигар дорем ки дигарон намехоҳанд ки мусобиқа барвақт баргузор шавад. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягэкс омода шудааст. тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Ягэкс боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланди он фоидаи пулӣ ба даст оред. дар Ягэкс регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дуюм, марҳилаи интихобӣ. дар ёд гиред ки мунтахабҳо ҳамин хел рафта дар ҷоми ҷаҳон иштирок намекунанд. онҳо мубориза мебаранд ки дар як мусобиқа ширкат варзанд, яъне бозиҳои интихобӣ бояд ҳатман баргузор шавад. то ин дам тақрибан 200 давлат дар марҳилаи муқаддамотӣ иштирок мекунанд ки аз онҳо ҳамагӣ 31 даста роҳхатро ба даст меорад. дастаи 32 бошад мизбони мусобиқа мешавад ки роҳхати мустақим мегирад. агар мантиқан гирем, мунтахабҳо дар таътили мавсимии чемпионатҳо наметавонанд ҳамаи бозиҳои интихобиашонро баргузор кунанд. ҳамчунин фаромӯш намекунем ки мусобиқаҳои қуравӣ низ ҳастанд. факт ва сабаб ҳам ҳамин мешавад ки чаро ҷоми ҷаҳон 2 сол баъд баргузор намешавад. сеюм, мусобиқаҳои қуравӣ. ҳар қитъа ба худ мусобиқаи хос дорад ки бояд баргузор шавад. дар африка афкон, дар осиё ҷоми осиё афк, дар амрикои лотинӣ копа америка ва дар аврупо бошад уефа евро. баъзе аз ин мусобиқаҳо як маротиба дар 4 сол мегузарад. мисол евро ва ҷоми осиёи афк. ана баъзе дигар бошад 2 сол баъд баргузор мешаванд ба монанди афкон. ҳамааш дақиқ ҳисоби китоб карда шудааст ки мусобиқаҳо ягон сол баъд ё пеш аз ҷоми ҷаҳон мегузарад, на ин ки дар як сол бо он. хулоса агар мусобиқаҳои қуравӣ дар як сол бо ҷоми ҷаҳон баргузор шавад, ин маънои онро дорад ки футболбозон умуман истироҳатро намебинанд. тамоми солро бо бозӣ ва ҳамин хел ҳар сол барои онҳо бо фишор мегузарад ки албатта ба саломатӣ зарар мерасонад. чорум, ҷароҳатҳо. бе ҳамин ҳам бозингарон аз тақвимашон зиёдтар бозиҳоро гузаронида истодаанд. онҳо ба истироҳат ниёз доранд. ҳамин сабаб шуд ки аксарият муқобили суперлига шуда буданд ва мураббиёну варзишгарон он қадар тарафдори мусобиқаи нави лигаи миллатҳо ҳам нестанд. хулас, инашро ҳам ба қайд гиред ки ҷоми ҷаҳон бо сабаби ҷароҳатҳо ҳам наметавонад зуд баргузор карда шавад. ба назар чунин мерасад ки вақти беҳтарин барои гузарондани мусобиқа ин 4 сол аст. панҷум, қадру қимат. бояд қайд кард ки ҳар 4 сол баргузор шудани ҷоми ҷаҳон ба худ қадру қимат меорад. аксар бозингарон дар карьераи худ 3 ҷоми ҷаҳон бозӣ кардаанд. хайр, агар хушбахт бошанд 4 то. ана бозингароне ки 5 ҷоми ҷаҳон бозӣ кардаанд ангушшумор ҳастанд, яъне 3 ё 4 маротиба бозӣ кардан дар карьераи худ. онҳо бозии зебо нишон медиҳанд ки мусобиқа ба худ як арзиш пайдо мекунад. бозингарон ҳар маротиба кӯшиш мекунанд ки он ҷо ғолиб бароянд. онҳо медонанд ки дар ҷоми ҷаҳон гапҳои соли дига кӯшиши зиёд хоҳем кард ба кор намеравад. мухлисон одат карданд ки ин мусобиқаро як моҳи тобистон тамошо кунанд. ин навбат бошад мо баъд аз тақрибан як моҳ ҷоми ҷаҳонро дар экранҳои худ хоҳем дид. хушҳолии мухлисони футбол ҳадду канор надорад. ба фикри шумо имсол кадом мунтахаб ғолиб меомада бошад? ки беҳтарин бозингар мешаваду номашро дар таърих менависад? фикратонро дар комментария навишта лайк гузоштанро фаромӯш накунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъди тансият бимонед дӯстон.